бозиҳои сеюми байналмилалии суннати мардумӣ дар 2 соли як бор баргузор мегарданд ва давра ба давра нуфузи бештаре мегиранд. ташаббускори асосии бозиҳо ҷумҳурии Қирғизистон аст, ки имсол низ ин мусобиқаро дар вилояти Истикул бо шукӯҳу шаҳомати хос доир намуд. яке аз виҷагиҳои мусобиқаи имсола дар он буд, ки теъдоди зиёди хабарнигорон барои инъикоси чорабинӣ аз даҳҳо шабакаҳои расонаиву телевизионҳои байналмилалӣ омада буданд. Кыргызстанцы инициировали и, собственно говоря, в принципе, подали идею другим народам Центральной Азии обратить внимание на древнюю кочевую культуру. Это лишь призыв к тому, что люди, давайте будем лучше, давайте будем светлее. ҳудуди 3000 варзишгар аз 77 кишвари дунё дар 37 навъи варзишҳои гуногун иштирок хоҳанд кард. аз он ҷумла дар навъи варзиши миллии тоҷикон гӯштини камарбандӣ. و اینجا در این بازی‌ها نیز از کشتیگیری در برنامه این بازی‌ها شامل است و بهترین پهلوانان از قرقیزستان، روسیه، ازبکستان، تاجیکستان، حتی از فدراسیای روسیه نیز برای به دست آوردن مدال‌های این مسابقات تلاش کرده استادند. Ashtingiri is interesting to watch because it's clearly very important in the traditional sports of this region of Asia. And next year I would love to come to Tajikistan and see the Ashtingiri there. I think Ashtingiri is the best. I think Tajikistan is a wonderful nation, a lot of cultural history, heritage, life. Very good. Thank you very much. маросими кушодашавии сеюми бозиҳои байналмилалии суннатӣ ё маҳаллӣ дар ипподроми шаҳри Алтената баргузор шуд. тибқи иттилои масъулини чорабинӣ дар маросими кушодашавии бозиҳо ҳудуди ҳазорон ҳунармандони касбӣ ва бештар аз он ҳунармандони ғайрикасбӣ барои бозидани нақшаҳо ҷалб шуда буданд. ин маросим, ки ба виҷагиҳои хос меросу анъанаҳои қавму миллатҳои гуногунро бозгӯ мекард, на танҳо ҳунарнамоии варзишгарони қирғиз, балки ҳунарнамоии варзишгарони Туркманистону Қазоқистонро низ бо худ дошт. ҳайати Тоҷикистонро низ дар ин мусобиқоти байналмилалӣ теъдоди муайяни варзишгарон намояндагӣ мекарданд.